ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинони канали Сауду ТВ. Имрӯз 25-07-2026 сол хонаҳои Душанбе наконец ҳамин 3 рӯз пас 4 рӯз пас як бор хонаҳои Душанберо навор мекунем. бачаи азиза, тамошо кунед кадомитон ай Душанбе хона харен, ёки хонаҳои Душанбе интерес мекунед, ёки хонаҳои фурӯшӣ дорен, ёки хоҳиши фаҳмидани нарх навои хонаҳои Душанбе дорен. خلاصه که ویدیو را صبر کرد تماشا کنید. بهترین نوار دوستان خانه ارزان هم داریم، کوادرات های مایده هم داریم، سوتیخ های مایده. خلاصه که برای شما بعدا کورسی روبل دلار یورو در اکران شما مقایسه کنید، پلاتون رو کنید دوستان. کدومیتون خانه های فروشی دارین در واتساپ مراجعه بکنید. آماده ای پیج نوار میکنیم خوشوکا یا کی روان کنید صورتش و ویدیوش در یک چند سایت ها رکلام میشوه. با خاطر پیشرفت نوار лайк корамонен дар канал подписаться кунед. бачаҳои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Сауду ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан мерава. дӯстои азиза, бор ба киҷо мерава? прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марамат ба дили пир ҳамин Сауду ТВ да бовар карден, Акай Нозимда ба дили пир бовар кунед. бачаи азиз, боротон роҳӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал шудаги бачаи азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ. дӯстон бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон мегзарем ба якумин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. ҳамин якта квартираи ваҳдата навор мекунам. ана бо далши мерем хонаҳои Душанбе. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат назди бозори Станса, духонагаи 50 квадратаи ремонти дараҷаи олӣ замонавӣ қатӣ дар этажи шашум қарор дорад. 415 000 сомон. рӯбарӯи бозори Станса, ҷои беҳтаринай, масҷид, мактаб, садик наздикай. дом мега ду талиф дора, яташ солнечный, ятагаш ба қувваи барқ. дӯстои азиза, ремонти нав кардагия ҳеҷ кас зиндагӣ карги нест. бачаи азиза, ремонтош хулоса замонавӣ, духонага полаш намидатай ремонтҳои замонавӣ қатӣ 415 000 сомон. лозимтон боша дӯстон, марҳамат варианти беҳтаринай бо арзонаш мекунад. фақат кадомитонда ҳамин хеле хона дар кораи марҳамат персент. дӯстон дӯстони азиз, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дӯстони гиромӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, ду комнатага квартира. бардоро, хонаҳоро ма фақат рақамҳои соҳибхонаҳоро рӯи экрана мегузорам. дар бораи ҳар як хона ма маълумоти пирра мегӯм. хоҳишмандам хушро гӯш кунед. оиди ҳамин хона ма маълумот метам. дӯстон телефон рӯи экрани шумо 348 000 сомон. духонага квартира дар этажи нуҳум, масоҳати 56 метри квадратӣ. 56 квадратаи духонагаи этажи нуҳум дар ноҳияи Фирдавсӣ 348 000 ки дар ҳолати коробка қарор дорад. хонаи фурӯшӣ истиқоматӣ дар бинои нав, новостройка. имконияти беҳтарин барои харид кардани манзил бо нархи дастрас. марҳамат варианти соз. боқимонда маълумотро бигиред. дӯстон дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ.
дӯстои азиз, боз ҳастаи квартираи фурӯшӣ як ҳуҷрага квартира дар этажи соколнӣ, яъне ки дар минуси як дӯстон қарор дорад. 32 метри квадратии 230 000 сомон арзиш. 32 квадрат як хонага дар этажи соколнӣ 230 ремонтш кардагӣ. Як ҳуҷрага дар 65 микрорайон пушти 8 поликлиника. Об, свет, канализасияи шаҳрӣ дора. Бозори Корвон, Гипразем наздикай. Магазин, мактаб ва садик дар наздикӣ қарор дорад. Боз Сиёмамол, парки Саховат, мақсад боз наздикай. Хона намӣ надорад мегӯяд дӯстон, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. Як хонагаи 32 квадрата дар этажи соколнӣ 230 000 сом. Рақамҳои дастӣ дар рӯи экрани шумо дӯстон марҳамат занг зад пурсоншен. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ ҳастае ки дар Душанбеай, дар ноҳияи Шоҳмансурай. Як этажаҳай, як хонагаҳай 3 сотиқ замин дорад. Дар ноҳияи Шоҳмансурай 400 000 сомон арзиш дорад. дӯстон марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар Калхози Россия. 3 сотиқ замин, яъне ки дохил ба ноҳияи Шоҳмансур мешавад. Аз роҳи калон мега 20 метр дарунтар. 20 метр уқа нест бача азиз. Яке Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, Калхози Россия 400 000 сомонӣ. рақамҳои ахираш 5 та 8 та метавонед занг бизанед, боқӣ монда маълумотро бигирем бачаҳо. лайкҳо рамонед, дар канал подписатсия кунед. фикротона комментарий кунед. чизе ки дар кора нависен. одамое ки хонаҳои фурӯшӣ дорен дар WhatsApp роӣ кунед, ё ки ягон дӯстотон хонаҳои фурӯшӣ дора WhatsApp мара роҳишон кунед ва ё мода муроҷиат кунад. худохоҳ рекламаи хушука фурӯшта мегзорем. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз. яъне ки боз ҳастаи квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ 270 000 сомон арзиш. дукомната квартира дар этажи 4 масоҳати 45 квадрат, Фирдавсӣ, Душанбе. хоб поёни бозори Корвон, маҳаллаи Гравзавод, канализасияи шаҳрӣ, об, свети доимӣ, 45 метри квадратӣ дар этажи 4, 270 000 арзиш дар ҳолати коробка. рақамҳои 1001 кадометонда лозимаи маълумоти праша дӯстон бигирем. дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. бародари азиз, боз ҳастаи квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ. нигоҳ кунед бача азиз. дукомната дар этажи сеюм масоҳати 48 квадрат. фурӯши срочна дар райони Сомониён будастай. телефонш ахириш 5302 399 000 сомон. этажи сеюм, духонага 48 квадрата, райони Сомониён, ремонт нав. мане ки ма иҷозӣ гуфтам ки ноҳияи Исмоили Сомонӣ, бахши хатокам бача азиза, дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Сомониён, пушти мактаби 2 автовокзал, яъне ки моҳикаи Рӯдакӣ. боқӣ монда маълумотро дӯстон бигирен худом. ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. рақамҳои соҳибхона дар рӯи экрани шумо. 390 000 сомон дар ҳолати коробка, бемонтаж, бешкатур, без стяжка. 390 та. дар ки ҷоҳай дӯстон медонед? дар райони Фирдавсӣ, сари аэропорт. 390 та. як хонага дар этажи 11 масоҳати 40 метри квадратӣ дар аэропорт дӯстон қарор дорад. як хонага этажи 11, доми 11 этажа. хоб новостройка 40 квадратный метр без ремонт. хулоса дӯстон
اینا مرامت یعنی حالات در قرودرا کدومیتون در لازمه رقمای 82 70 زنگ زدیم برادر عزیز. و دوستان میگذاریم به هشتمین خانه فروشی نزدیک حولگی. برادر که عید شنبه خانه نزدیک حولگی گفته سه مرامت دوستان. سه حجرگاه های 4 سوتیق زمین داره، 480,000 سومون ارزش داره. سروشنا فروشی با پول احتیاج دارم میگه. من صاحب خانه در حالتی یعنی که خانه من ریمونت قرار داره دوستان عزیزا. خلاصه که ریمونت خانه من سوزای با طلبات زندگی جوابگو. خب سه در خانه 4 سوتیق زمین دوستان عزیزا. کلیدوری 280 به 6 زلی 6 به 3 و نیم دوستان. مهمانخانه کوخنی حمام در درون خانه با پدوال 3 به 4 آب شهری داره. سوید هسته حاجت خانه. خلاصه همه شرایط های خوبه داره. 480,000 سومان لازم باشه زنگ بزنید. دوستان میگذاریم به نهمین خانه فروشی. خانه نزدیک حولگی فروشی نوبتی است که در شهر دوشنبه در ناحیه رودکی 4 حجرگاه مساحت 5 سوتیق زمین. مرامت خانه نزدیک حولگی طرف 112 مرکز سودای ریلکس روبروی KFC 3 کیلومتر ایره کلام بالا 5 سوتیق زمین 4 در خانه با همه چیز چورهش فروخته می شود. اوب سوید داره. واریانت علیشی هم است. اوید علیشی واریانت مراجعت بکنین. این خیلی بنرخ 450,000 با ارزان می شود. مرامت پرسان شید بچه ها. دوستان میگذاریم به دهمین خانه فروشی. اخیران خانه دوستان ارزان تر در اخیر ماندیم بچه عزیز. یعنی که ریمون که اگه تیار بود 2 کمناته کوارتیره در اتاژ پنجم مساحت 48 متر کвадрати. این در کجا های؟ در دوشنبه در ناحیه فردوسی های رایون فردوسی پایان کاروان گرو завод. یعنی که недвижимость новостройка документош ҳуҷҷатош шартномавӣ 48 квадрат бардоро варианти беҳтаринай лозим боша ҳозир пурсон шед дӯстон. хулоса дӯстон ҳамин буд навори хонаҳои душанбе. чӣ қадаре ки тонистем мо монтаж кардем, чӣ қадар тонистем ҳаракат кардем, маълумотҳои хонаҳоро расондем. ана агар шумо ҳам битонед ба шарти ки ҳамин наворда лайк монед. хоҳиши хонаҳоатонро баздӯи савдо дошта бошед дар ватсап роҳӣ кунед. یکی اومده نوار میکنه. بچه ها زنده باشین. رحمت که سودو تیوی را انتخاب میکنه. ما را شما تماشا میکنه بچه عزیز.